барномаи аҷибғарибро аз телевизиони сайёҳӣ дидед? Не? томас ҷефферсон, сиёсатмадори амрикоӣ гуфтааст, анъана поест, ки оянда бар он сохта мешавад. пакишоти бар хонандони бинандаҳои арҷманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. барномаи навбатии аҷибуғариб аст. пешниҳоди шумо, ки ин ҷо аз урфу одатҳои ғайриоддии кишвари дунё мегӯем. ин барнома меравем ба Италия. умедворам, ки бароятон писанд омад ё не. ина дар коммент бинависед ва биед ман барои шумо нишон медиҳам, ки чӣ гуна як барномае, ки дар назар дар ҳаҷми 10-15 дақиқа тайёр мешавад ва шумо нороҳат мебинед, чӣ гуна тайёр мешавад. ва сар мекунем аз маълумот ҷустуҷӯ кардан. пеш аз оне ки корро шурӯъ кунам, ман ҳатман як мусиқӣ мегузорам барои ҳоли хуб ва барои беҳтар шудан. хуб, вале аз он ки ин мусиқиҳо ҳуқуқи муаллифӣ дорад, хуб, мо инҷа ин мусиқаҳоро намегузорем ва шурӯъ мекунем аз ҷустуҷӯ. ман менависам самые интересные и необычные традиции и обычаи имрӯз Италия аст ва саҳифаҳое, ки вобаста ба ин мавзӯъ ҳаст, ин мавзӯъро як-як мекушоем ва мебинем, ки чӣ гап аст. барое ки тақрибан ҳамаеро хондан лозим ва аз миёни онҳо баъд ҷустуҷӯ мекунем. хуб, тақрибан барои як кишвар интихоб кардан ва аз онҳо фишурдаи маълумотҳои ҷолиба пайдо кардан, тақрибан бибинед чӣ қадар аст. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 саҳифа ман боз кардам ва ин маълумотҳоро бояд яъне зуд бихонам, интихоб кунам ва фақат ҳоли интихоб кардан, маълумот ҷамъоварӣ кардан. хуб, барои мо аксарият сомонаҳое ки ҳаст, маълумотҳояшон лозим намешавад, барое ки кӯтоҳ ҳаст ё хеле фишурда гуфтан. барои мо маълумотҳое лозим аст, собунае лозим аст, ки пурра хушрӯ ба қавле маълумота дастрас кардааст дар бораи урфу одати барои имрӯз Италия. хуб, ва аз баҳри аксарият сайтҳо ё собунаҳо бигузарем ва гуфтем, ки чӣ гуна. хуб, мо як маросим, як маълумоти ҷолиб ёфтем. ин будааст ҷанги апелсинҳо, афлесунҳо ва маълумоти лозимин акнун ҷустуҷӯ мекунем, мебинем, ки чӣ гуна аст, чӣ хел пайдо шудааст, чӣ таърих дорад ва он маълумоти лозимиро ҷамъ мекунем, мегирем дар ворди махсус. хуб, ки ино баъдан чӣ мешавад? албатта ки тарҷума мешавад. хуб, ҳоли қисмати маълумот ҷамъкунӣ мо аз қадар сомонаҳо фақат ҳоли нав як маълумоти кӯтоҳро ёфтем, ки ҷанг бо афлесун, ҷанги афлесунҳо мешавад гуфта, мисли ҳамон латоматои Испания аст, ки унҷа бо помидор ҷанг мекунад ва инҷо бо афлесун ва ном доштааст La Battaglia delle Aranze. ман намедонам ки дуруст хондам ё не, вале хуб, мо меравем ба ҷустуҷӯи дигар сомонаҳо.
маълумотҳои зарурро гирифтем. Тақрибан 4 расму русум, ҷашну хулосани чизо ва соатам наздик шуд ба нисфи рӯзӣ, соати 12 мешавад, хулоса наздик аст. Камакак истироҳат мекунем, инам мо дорем, хеле хуб аст ки барои худамон ҷои истироҳат дорем ва баъдан боз аз пайи тарҷумаи ин маводҳо мешавем ки тақрибан 7 саҳифа аст. барои тарҷумаи ин кор камакак истироҳат кардан накор. хуб, ба қисмати тарҷумаи матнҳо расидем ки инам як процесси хеле душвор аст, барое ки албатта бо назар доште ки бо Google тарҷумон тарҷума мекунам, вале медонем ки Google тарҷумон то куҷо, то кадом андоза тарҷума мекунад. ба хотир ҳамин баъзе тағйиротҳо ва ҳолатҳоро ҳатман инҷа ислоҳ мекунем то ки нодуруст нашавад. акнун омадем қадам ба қадам ба рӯзи сабт ки дар студия ва дар рир мегӯянд фони сабт, хулоса ина мегӯянд рир дар забони журналистика. хуб, хулоса инҷа чӣ гуна мегузарад, чӣ гапу калочиҳо мешавад ба қавле инҷа хоҳед дид. умедворам ки аз як гӯша, аз як тарафи телевизион огоҳ хоҳед шуд. آخر کینو آماده یکم خب برنامه برای اصلاح پیشنهاد شده بود و هیچ اصلاحی ندارد. این مؤلفه محرره خیلی خرسند میکند و کماکک
нуқташа ман барои шумо мегузорам. Хулоса ҳамин буд як рӯзе ки ман дар ҳафтаи барномаро тайёр мекунам ва албатта боз барномаҳои дигар ҳаст, боз гапу кору чизҳои дигар ҳаст ки агар бароятон ҷолиб бошад инҷа нависед, ман ҳатман чикор мекунам барои шумо нишон медиҳам ва навор мекунам. воқеи худу наздикон эҳтиёт кунед. бинандаи ҳамешагии канали Дилшоди Раҳматулло бошед, обуна шавед ва ба дӯстонатонам тақсим кунед. ба мисоли он ки ҳар фард бояд аввалтар аз ҳама инсон бошад, урфу одат ҳам бояд мисоли гавҳаре ки чашм ҳифз шавад то наслҳои оянда гузаштаҳои худро донанд ва ҳамин эҳтирому ҳифз карданҳо як кишварро пойдор мемонаду миёни халқҳои дигар эътироф мешавад. умедворам ҳале ки шумо ҳифзкунандаи расму русумҳои аҷдодии худ ҳастеду мемонед. то барномаҳои дигар худу наздиконатонро эҳтиёт кунед.